Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаи хубаи саломатиётон хубаи настроенотон созаи. Имрӯз бардро чӣ хеле десем бо як навори пачкаи дига. Бисёри бардро мошинои хучона дар WhatsApp мо рӯй кардан гуфтанд ки реклама кунем. Бардро мо имрӯз бекортар шудем, бози нархҳои ҳамвора гап мезанем. Бисёр нархҳои хубайда бардро мошинои арзон рӯй кардагиан. Тамошо кунен, ҳамаша мефаҳмед. ва касера мефурад ки видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам дар комментария канали диеми хидмат закрепит кардагиам. Бидуроен у каналам дорем бардро дастгирӣ кунен. У каналам тенҷи бадай. Видеои хонаҳои фурӯшӣ мешавад дар у канал. Дар ин канал бардро мошинои арзон ҳаракат кардан барои шуморо партфон тамошо кунен ва ҳамин доналай ки бепула барои меҳнатҳои мо бичиқен. ва агар ягон каси ягон чизи фурӯшӣ дошта боше, нами рақамҳо да бардро танҳо дар WhatsApp-аш бинависен. Рафтем. дӯстони азиз, эълона давом метем. Бисёри бардро ай Россия менависанд ки мо дар мошинҳои молодёжнӣ партоем. Бардро ин як мошини молодёжнӣ дига чӣ хеле гуфтам. ВАЗ 21099 соли баромадаш 2004 сол будай. Солаш хеле навай бардро 2004 сол. Сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, ранги серебриси, объем мотораш 1.5 литр, коробка механикай. Соҳиби мошин гуфтагия ки мотораш инжекторай, бензини холияй то августи 2022 ҳуҷҷат дора. Нарӯшкаш 100%, коробкаш ҳам 100%, хадавош бардро 80%, баллонош 70% будай. Мотораш дуд мекуна, тамом. Пусидагӣ надора, алиш ҳам мешава гуфтагия бардро. Гуфтагӣ нест хай бачи хеле мошин алиш мекунам. Дар шаҳри Душанбе нархша 9500 сомонӣ мега бардро бо арзонам мекадай. Занг бизанед. бардро эълона давом метем. Nexia бардро ба D тағйириш додагия. Соли баромадаш 1996 корейский будай. Сӯзишвориш газ бензин кор мекуна. Мотораш 1.5 инжекторай. Коробка механик, мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дора, губкават кардагӣ будай. Мотораш тоза, масъала намехрактагай. Барои хидмат тайёраш кардагӣ будамша, Москва омадам, ба ҳамин хотир мефурӯшемша. Ягон мошини созам боша дар Москва, алиш мекунам болои сум метум гуфтагия бардро. ин мошини десен қарор дора дар шаҳри Душанбе, пеши мошин бозорда, нархша 23000 сомонӣ мега бардро. И бародар худаш барои хича тайёр кардагӣ будай, хай мақсад Россия рафтай. гуфтесай ки ягон мошин дар Россия боша, мисол дар Москва, алишам мекунам, ё 23000 сомонӣ мефурӯшемша. Nexia бардро ба D тағйириш додагия, бо як бор дига мегум тона. Ина номерои телефонаш, номерои Тоҷикистон ҳам ҳастай, номерои Россия ҳам ҳастай. Имо WhatsApp дора дар номерои Россияш. шумо метавонед ки дига маълумотоша занг бизанед, бипурсед дига маълумотоша. Нархаш 23000 сомонӣ. дӯстони азиз, эълона давом метем. Касе ки тамошо кардесен бардро дар комментария бинависед ки мисол чӣ хеле мошино шумо дар кораи кадом мошинора нарша фаҳмиданиен. ва бардро битонен ҳамин як донала ки бепула барои меҳнатҳои мо бичиқен, ҳамин видеора дар имоатон падилица кунен, гапто надорум шерои нар. бардрои мошини десен газ 3110 мебошад, соли баромадаш 2004 солай. сӯзишвориш бензин газ кор мекуна, кузовша седан гуфтагия, рангаш сафед чӣ хеле десен, объем мотораш 2 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки срочно бояд бифурӯшемша, мотораш инжекторай дар ҳолати хуб қарор дора, илтимос беҳуда занг назанед. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе, нархша 18000 сомонӣ мега, бо арзонам мекадай. марҳамат, харидоро занг бизанед. дӯстони азиз, бо як бор дига да ёдтон биёрам ки касера мефурад видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам, дар комментария бардро канали диеми хидмат закрепит кардагиам. Дар у канал видеои хонаҳои фурӯшӣ мешава. касе да интересен бардро бидуроен тамошо кунен у канали дигарирам. бардрои мошини десен Opel Vectra, соли баромадаш 1990. сӯзишвориш бензин газ кор мекадай, кузовша седан гуфтагия, рангаш сирхай чӣ хеле десен, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, касе харидори аниқ бошен, занг бизанен, ҳамаша мефаҳмонам. қарор дора дар ноҳияи Ёвон, нархша 12000 сомонӣ мега бардро. 12000 сомонӣ. номерош ҳаст, занг бизанен. дӯстони азиз, эълона давом метем. бо як мошини дига Opel Vectra A, соли баромадаш 1995 сол будай бардроиш. пешангёзи 90 буд, ин 95-ай. сӯзишвориш бензин газ кор мекуна, кузоваш седан, рангша бардро зелёни гуфтагиай, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора дар шаҳри Душанбе, нархша 19000 сомонӣ мега бардро.
хеле нархш арзонае ки ине ки 95 сол 19000 сомон. номерои телефонаш ҳаст, касе харидор бошен занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. чӣ хеле ки гуфтам, дар ин навор фақат мошинои арзон мешава. агар шумо дамхели мошинои арзон дар кор боша, бинависен ки фақат арзон бимонед. мо ҳаракат мекунем ки фақат дамхели мошинои арзона барои шуморо пешкаш кунем. дӯстони азиз, Daewoo Leganzia соли баромадаш 1998 сол, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузовша седан гуфтагия, ранги сиёҳ, чӣ хеле десен. объём мотораш бардорои 1.8 литр, коробка механикае. сои мошин гуфтагия ки срош набояд мошина бифурӯшем. қарор дорам мошин дар шаҳри Душанбе, нарша 11000 сомонӣ мега, арзонам мешава. Алишам, марҳамат, занг бизанед. бардорои эълона давом метем. дар видеои пештара ба фикр мекардам хеле мошинои тикоро ҳам гуфтабдан. бардоро хай мисол бисёрош ҳай Россия тамошо мекунанд, ҳами Тоҷикистон тамошо мекунанд, ҳам хеле мошиноро махъулшонай. Daewoo Tico бардоро соли баромадаш 1996 сол, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузовша хечибе гуфтагиай, объём мотораш 0.8 литр, коробка автомат будай бардоро. коробка механика нева автомат. сои мошин гуфтагиай ки мошина хадуай, состояниш нағзай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нарша бардоро 13500 сомонӣ мега. бо арзон мешава. марҳамат, занг бизанед. номерои Тоҷикистонае бардорои номеро. бардорои эълона давом метем. дар видеои пештара яда бародар нависта буд ки старексои арзон бумо. ана сӯзишвориш бензин газ боша. бардоро хай бензин газ сӯзишвориш ана ёфтема, дизел ёфтем. дӯстони азиз, хундай старексай соли баромадаш 1999, сӯзишвориш чӣ хеле гуфтам, дизелай бардоро, кузовша минивен гуфтагия, ранги серебристи, объём мотораш 2.4 литр, коробка механикае. сои мошин гуфтагия ки мошина дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. хай бардоро касе харидорен занг мезанед, мепурсен ки мисол чӣ дар дора надора, ҳамаша мепурсен. қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, нарша 25000 сомонӣ мега, арзонам мешава. Алишам, номерои телефонаш ҳаст, конкретни харидоро занг бизанед. 25000 сомон. ва дӯстони азиз, мегзарем ба мошини Porter. бисёри бардоро дар видеоҳо ҳам хеле мошиноро бисёртар мепурсанд. мошинои хубае не ки мисол барои хоҷагидорӣ, барои бормор будан мошинои хубае. грузовой бардоро Hyundai Porter соли баромадаш 1999 сол. сои гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. дига маълумотош бардоро навистагӣ нест. хай мисол касе харидор бошен, занг мезанед, мепурсен ки чӣ хелае мошин, мисол ҳуҷҷат дора надора, ҳамаша мепурсен. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе, нарша бардоро 40000 сомонӣ мега, арзонам мекадай. марҳамат, номерош ҳаст, чӣ хеле гуфтам, харидор бошед, занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. касе ки тамошо кардесен бардоро, ҳамун як дона лайки бепла бичиқен, касе меҳонен подписатсия кунен, агар битонен ҳамин видеоро дар ҳимоят кунам, поделитсия кунен бардоро ва дар комментария чӣ хеле мошин, чӣ хеле техника дар кора бинависен. ман ҳаракат мекунам ки бимонам дар видеои оянда. дӯстони азиз, квадроцикли фурӯшӣ, объём кубаш 125 будай, пробегаш 500, соли баромадаш 2019 сол. соҳиби гуфтагие ки 100% ҳамаш созай бардоро, хай мисол мегирӣ, ҳай мекунӣ, мегардӣ. қарор дорад дар шаҳри Сор, нарша 3000 сомонӣ мега. харидор бошӣ, занг бизан. бардорҷоно, эълона давом метем. трактори фурӯшӣ T40. трактори фурӯшӣ T40 бардоро. соҳиби гуфтагие ки салом алейкум бардоро, трактора срош намефурӯшам, дар ҳолати хуб қарор дора, состояниш хубай, хидаш тоқай. сол ягон чӣ дига надора, фақат хидаш тоқа. харидор бошӣ, занг бизанед, гап мезанем. қарор дорад дар шаҳри Панҷакент, нарша бардоро ва хоҳарои азиз 33000 сомонӣ мега. трактор T40 33000 сомонӣ. касе харидор боша, занг бизанед, гап мезанед гуфтагия бардоро. ина номерои телефонаш, марҳамат, дига маълумотоша, занг мезанед. бардоро эълона давом метем. ана як техникаи дига бисёр хуб айне ки бардоро мотороли грузовой ай.
объём кубаш 110 гуфтагиай. Соли баромадша 2021 бардуру. Солиш 2021 будай. Хай мисол занг мезанем мепарсен. Соҳиб гуфтагиай ки моторол дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. Ҳолаташ тенҷай гуфтагиай. 100 километр да бардуру 2.5 литр бензин мехӯра. Харидори аниқ бошен, занг бизанед. Илтимос беҳуда занг назанед. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, нархша бардуру 7000 сомонӣ мега. Гуфтагиай ки касе харидори аниқ бошен, ба занг бизанед. 7000 сомон бардуру. дӯстони азиз, бародаро, хоҳаро, апашко, модаро, ибд навори мошинҳои фурӯшии имрӯза. Касе ки то охири видеоро қатъима тамошо кард, дар комментария бародаро рақам 1 бинависед. Ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатъима тамошо кардем. ва агар видеои имрӯза шумода маъқул шуда бошад, 1 дона лайки бепала бачқен ва касе меҳмонен подписатсия кунен. Агар битонен ҳамин видеоро дар имоатонам поделитсия кунен, бо мо хеле хурсанд мешем. ва чӣ мошине ки намонду бародаро дар комментария бинависен. Агар ман мисол ма дароӣ кардан ё ман арзонтарша ёфтам, барои шуморо инам хел реклама мекунам. ва бародаро, агар шумодам хеле мошинҳои арзон дар кор бошад, бинависен ки о ака фақат мошинҳои арзон бимон, техникаҳои арзон мон. ман ҳаракат мекунам ки бародаро мошин ё техникаҳои арзон барои шуморо реклама кунам. хоб бародаро, ва як чи дига да ёдам зад. ана касеро мефурад ки видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам. Дар якум комментария бародаро канали диеми хидмат закрепит кардагим. Дар ӯ канал видеои хонаҳои фурӯшӣ мепартом. бидураи каналам як дастгирӣ кунен, тамошо кунен. мумкин ки ба шумо маъқул шава канали дигарим. хонаҳои фурӯшӣ ё хич хела мисол чизи даркоияй. хоб бародаро, инам хеле буд видеои имрӯза. То видеои оянда худо нигаҳбонтон боша. худона эҳтиёт кунед. Хайр.